салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст паплинои дубайст ки аҷоибот хушрӯ қариб ҳама рангу расед гӯшон омадай ҳама боромон борои навай духтаро ба хотири моҳи шарифи рамазон духтаро паплиноро аксияи калон кардагем фақат муддати 10 рӯз. нигоҳ кун дизайнераш чӣ хел сангаш бисёре ба сангошон духтаро ха миллионай санги дешовка простои дуюм сорт нестай пачкаш 30 сомона ва 20 сомона ҳамаш сангошон қиматай духтаро айни паплин чанд расветка дорем нишон медим кабут надонам кабут дига даиҷай сериш дар ин тарафай духтаро кадомеша мегирен фақат духтаро ба муддати 10 рӯз аксияи калон дорем. суруғаи мо бозори корвон нолавои дарвоза якум қатор ҳафтум сектор 22 контейнер духтарако паплинора бесангора кадомеш ки маъқулай айниҳо 100 сомонӣ кардагим ба муддати 10 рӯз духтаро ин хеле аксия кам мешавад духтарако ма шумода огоҳӣ дорам фаромӯш накунед фақат 10 рӯз вали 10 рӯз ҳатто видео дарид меша аз ютуб каналам ба хотире ки ҳар вақт хеле аксия намекунем ба хотири моҳи шарифи рамазон духтаро аксия кардагем дер накунем суруғорам фаҳмондем духтаро доставка хоҳем доставкаам дорем духтаракои хушрӯи ма марҳамат харидорон метонем биёен ай наздик бинен метонем заказ кунем доставка ҳастай духтарако доставка ҳам ба шаҳри Россия ҳам дохили Тоҷикистонда духтаро паплина хушрӯгиша бинен айё бесанги дорем бесангшам дорем духтаро ма ҳоз бесанг чизе ки дорем дар навор нишон метиҳам духтарако вайёрам аксия кардагем 50 сомонӣ бесангумон духтаро ба муддати 10 рӯз духтаро фақат ини ду таранг дорем духтаро ҳозираш ду таранг дорем бесанг тамоман надорем бесангомно аллакай тамом кардем айё фақат санг дорай духтаро бирӯзашам аҷоибот вугарне ман бора тамом мекунам мепурсам бо миёрам аллакай и охирон патокай духтаро ин мина ҳамиш духтаро 100 сомон сай мақсад касе маъқул мекуна 130 сомон ира адилни ус мепартем анаиш духтаро нигоҳ кунед айфонай ирам ҳамчунин духтаро 100 сомонӣ айни ям ду таранг дорем духтаро успет кунем духтаро 100 сомонӣ нусха атласам як ранг дорем ай ҳар як либосе ки ман нишон метиҳам бисёр нест духтаро 5-6 либоси мондагиай то 7 дара мумкин бошад харидорон конкретно харидорон нависен адени сурат мепартон на дизайнер то лавши санг задагиай диде иям духтаро нархаш адени 140 сомона леон мегум итальянские духтаро ишам духтаро ҳамчунин дар аксияи калони мо 100 сомонӣ ина духтаро сабз барои модарон сангои хамилёни сирхати дизайнерӣ ҳамчунин 100 сомонӣ духтаро мешам аҷоиб хушрӯй сангошам тозаҳай ирам ҳамчунин 100 сомон чизе ки дар навор нишон метиҳам қимат бошад пешаки нарша мегум инош 100 сомонӣ духтаро ассалому алайкум шогирди вафодор ҳастем ҷои бача нишам аҷоиб фасонак 100 сомон духтаро несад барглака мепурсидем надоштем аллакай боз овардем айни ҳол дорем 100 сомонӣ аинда таранг дорем кабут дорем вай дорем розвича ина духтарако аи се таранг дорем ишам аҷоибо паплини хушрӯай мана ирам ҳамчунин духтаро 100 сомонӣ аям се таранг дорем духтаро успет кунен харидоро 100 сомонӣ духтарако аи сабзиш надорем озим сангдор пага сангдори сабзшам мешавад духтарако ирам ҳамчунин 100 сомонай тигри кабутам 100 сомон задай хоҳ иём 100 сомон духтаро паплина хушрӯгиша бинед духтарако диде мана 100 сомон аксияи калон дар бозори корвон нолавои дарвоза якум қатор ҳафтум сектор 22 контейнер
ай тигромон ду намуда ёзи зарчам дорем бесангай лекин то пагоҳ сангдоршам мешавад духтарако. ин 140 сомона духтаро италиянский шокай. ина духтарако ҳамиранга мепрсиден садшам дорем бесангай ҳози пага сангдорш тайёр мешавад духтаро расчет гиринги пагада дорем ирам 100 сомонӣ. дидем папилно 120 сомонӣ буданд духтаро. и хеле нархи наво ками ёфтай успед кунем бен ҳама папилномон сангошон хушрӯай материалҳои қиматиян нишам аҷоибот хушрӯ. خلاص ака ҳамаира донадона нишон дода намеша бо беғарз аю унҷода бо сангдор дорем ош дигар расвет кардам тамоман ам қаша успед карда нишон метиям. духтаро ай як ранг дорем ҳозир ина духтарако бо як ранги дигар ника будам сангашка дихташка бубромадай аҷоибот хушрӯ. ирам ҳамчунин духтаро зебра дорем бо зебромонам бад нестан аҷоиб хушрӯ. тигри зарда он тараф набудам ёро ба расветка худаш намондиян ман надидам. суруғара фаҳмондам духтарако бо касе маълумоти пурра мехоҳад ватсапмон дар рӯи экран ҳаст марҳамат нависед. чихе хушрӯй дута расветка дора недем рангаш нем папилниш қиматай да 100 сомон торӣ намегирад лекин ба моҳи шарифи рамазон ки ҳастай аксиятон кардем метавонед харидорӣ кунед. ни кафтаракам як ранги дигараш монда духтаро дизайнери сер санг диден ҳама галишта сангдора қариб ира нишон додам ирам нишон додам ани гили каҷакам духтаро хушрӯйма якта ранг мондагиай ирам як ранг мондай фараҳно сета расветка дорем ира нишон додам ани иш боша духтаро бесангшам ҳастай 60 сомон бесанг 50 сомон 60 сомон гуфтам одатӣ даҳон сангдорш 100 сомони духтаро. ани гӯда бахром дагунҷо овезон набуд нира даиҷа дорем бо хасера нишон додам инҷа бо берияди бесангомон ҳаст 60 сомоне ҳозир фараҳноз кадом рангаш нест малот шиша надоштаем. баъд духтарако чихеле ки гуфтам бесангора 50 сомонӣ кардем ина ҳамёян духтаро ҳамаш бори наван фақат муддати 10 рӯз духтаро папилномон бесангошам сангдоро 100 сомонӣ духтаро чихеле навор қайд кардам бесанго 50 сомонӣ расветгошонам беҳади бад бисёре ҳозир бо гулмайдора бисёр мепурсен орам нишон метиям 50 сомонӣ. баъд духтарако 50 сомон папилнорам кардем фақат як муддат 10 рӯзаҳай ҳамаи роз рости кушода нишон дода наметавонам шумо конкретни харидоротон бинависен духтаро инем чизо ҳастни атласиам дорем конкретни харидоро ватсап скриншот кунем партоен духтаро бо машбуда вай мекунем суратни партум касе конкретни харидори нас ҳоҷона сафед 3-4 расветка дорем духтарако бо ина иҷода ни намудош ҳаста мерам папилно хушрӯакан ёрам ҳамчунин духтаро 50 сомонӣ видеои 10 рӯза духтаро хушрӯйма нира бесангшам дорем духтаро мепрсиден не тагдам вибр меҳад калоне ки итальянскомон духтаро 70 сомонай 70 сомон як сомон кам фурӯхта наметонем. ин нусхаи атласу ҳар намудаш ҳастай гулмайдони баъди токам дорем ангирам ҳастай ҳозираша ҳам кабути не тагангиш на борозвиш ҳастай хулас инҷидам ҳастай нишон метиям не фараҳноза малотнишам дорем сабзшам дорем духтаро нера машкачарам мепурсиден яка мепурсиден надоштем аллакай боз овардем айни ҳол дорем ина боини иш ҳастай хулас ҳамин қадар ҳозираша бесанг 50 сомон